пахта яке аз маҳсулоти содироти давлат ва ашёи хом барои саноати сабук ба ҳисоб рафта, бо дар назардошти талаботи бозор, майдони кишти он дар ҷумҳурӣ бахусус дар вилояти Суғ сол аз сол зиёд гардида истодааст. тибқи дурнамо соли ҷорӣ дар вилояти Суғ дар майдони 59633 гектар кишти пахта пешбинӣ шуда, то ба санаи 23 апрели соли ҷорӣ наздик 40 000 гектар пунбадона кишт карда шудааст, ки он 67,1%-ро ташкил медиҳад. фоизи иҷрои нақшаи кишти пахта дар шаҳру ноҳияҳои Бобоҷон Ғафуров 81,6%, Спитамен 79,5%, Ашт 74,2%, Масчо 72,1%, Конибодом 66%, Ҷаббор Расулов 62,5% ва Зафаробод 48,3%-ро ташкил медиҳад. Мутахассиси соҳаи кишоварзӣ ба вилоятҳои ҷумҳурии Ӯзбекистон, вилояти Фарғона, Намангон, Тошканд сафари кори оиди татбиқ намудани технологияи пешқадами муосири кишти зери навор яъне пленкаги деҳқонони мо рафта омӯхтанд, диданд ва имрӯз аз кишти гузаронда шуда 201 гектари онро кишти зери пленкаги ташкил медиҳад, ки дар 7 шаҳру ноҳияҳо кошта шудааст. ҳозир дар вилоят наздик 26 адад тухмипошакҳои дақиқи зери пленка харидорӣ карда шудааст ва бо ин тухмипошакҳо имрӯз корбарӣ рафта истодааст. тавре маълум аст, пахтаро бештар барои нахаш парвариш менамоянд. ҳамзамон дар баробари нах аз он чигит, ғӯзапоя, равған, хӯроки чорво ва дигар намуди маҳсулот истеҳсол карда мешавад. яъне пахта маҳсулоте мебошад, ки аз парвариш то коркард бидуни партов аст. тибқи арзёбиҳо тавассути коркарди пахта зиёда аз 300 намуд маҳсулоти хоҷагии халқ истеҳсол карда мешавад. тибқи таҳлили мутахассисон аз 1000 килограмм пахта 570 килограмм чигит, 340 килограмм нахи соф, 25 килограмм тибит, 7 килограмм торак ва 7 килограмм пати сиклонӣ истеҳсол карда мешавад. аз 1000 килограмм чигит бошад 120 килограмм равғани тоза, 470 килограмм кунҷора, 330 килограмм шулха ва 8 килограмм собун ба даст овардан мумкин аст. аз 1000 килограмм нахи соф 870 килограмм ришта ва 75 килограмм партовҳои дараҷаи дуюм, ки дар истеҳсолот истифода бурда мешавад, истеҳсол мегардад. пахта маҳсулотест, ки назар ба дигар зироати кишоварзӣ метавонад манфиати иқтисодӣ ва даромади бештар оварад. дар баробари беҳтар намудани истеҳсолу техникаи парвариши пахта ва ҳосили дилхоҳ гирифтан, масъалаи коркарди ашёи ниҳоии пахта дар дохили мамлакат яке аз масъалаҳои асосӣ ба ҳисоб меравад. дар асоси дастуру супоришҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, пайваста ба масъалаи истеҳсол ва коркарди пахта дар кишвар таваҷҷӯҳи махсус зоҳир карда мешавад. ҳоло бошад бо иқтидори пурра корхона ба кор шурӯъ кардагӣ кор карда истодааст ва мо тасмим гирифтем, ки дасти дуюм низ ташкил карда ҷорӣ намоем ва бисёртар бештар занону духтарони деҳотро ба ҷои кори доимӣ таъмин намоем. мо асосан маҳсулоти истеҳсол мешударо ба хориҷи кишвар содирот мекунем. таҳлилҳои амиқи вазъи соҳаи саноат дар солҳои соҳибистиқлолӣ нишон медиҳад, ки бо дар амал татбиқ намудани ислоҳоти соҳа, барномаҳои давлатию сармоягузорӣ дар рушду пешрафти саноат, таъсиси корхонаҳои истеҳсоли маҳсулоти ватании ивазкунандаи воридот ва бо шуғл фаро гирифтани аҳолӣ, соҳаи саноат ба пешравиҳои назаррас ноил гардааст. бо назардошти муҳим будани нахи пахта дар таъмини рушди иқтисодии мамлакат, кишоварзони вилояти Суғд кӯшиш доранд, ки соли ҷорӣ бо кишт намудани тухмиҳои ба маҳал мутобиқ ва серҳосил ҳаҷми истеҳсоли маҳсулотро зиёд намоянд. дар ҳудуди ҷамоат шаҳраки ба номи Ҳамидалиев тухми пошакҳо 25 адад мебошанд, ки бо пуррагӣ ба кор шурӯъ кардагиянд. ҳар рӯз аз зиёда аз 50-60 гектар киштро ба итмом расонда истоданд. мо кӯшиш карда истодаем, ки дар муддати кӯтоҳ кишти ҳамаи пунбадонаро ба анҷом расонем. ҳар рӯза 30 гектар 40 гектар кишти пунбадона гузаронда шуда истодааст. мана ҳозир хоҷагӣ деҳқони эйдӯста дидан намудем. дар заминҳои хоҷагӣ деҳқони эйдӯст ба масоҳати 13 гектару 60 сотиқ кишти пунбадона гузаронда истодааст. тухмиамон захирамо ҳаст. боду ҳавои мова тухмихои Хитой дӯсти Хитой 51 синзуа мутобиқ мебошад.
соли ҷорӣ кишоварзони вилояти Суғд дар майдони 201 гектар кишти пахтаро дар зери плёнка бароҳ монданд ки таҷрибаи нахустин дар соҳаи кишоварзӣ мебошад. соли ҷорӣ 14740 гектар пахта мекорем. имсол кишти пахта дар зери плёнка бароҳ монда шуд. дар зери плёнка кордаги мо фоидаш раса калон вай нама медорад, бисёр меҳнат талаб намекунад. ҳангоми гузарондани киш зери навор ҳарорати ҳаво аз муқаррари камаш 4 градус, нами то 5-6% ва пухтарасидани пахта то 12 рӯз таъмин карда мешавад ва мо метавонем то санаҳои 20-25 октябр пахтаро ба пуррагӣ гундошта барои гузарондани кишти тиромоҳии ғалладонагиҳо шароити муҳайё ба амал оварем. истифодаи таҷрибаҳои пешрафтаи пахтакорӣ дар соҳаи кишоварзӣ дар асоси омӯзиши таҷрибаҳои пешрафта ва дар амал татбиқ намудани донишҳои илмӣ дар истеҳсолот дар рушди амалии соҳаи пахтакорӣ ва истеҳсоли тиллои сафед заминаи боэътимод мегузорад.